салом дӯстон. ҳаводиси охири соли 2019 тамоми дунёро водор намуд ки роҳу равиши кор ва зиндагии худро бозбинӣ намоянд. вируси COVID-19 тоҷикистонёнро низ дар қатори дигар мардуми сайёра маҷбур намуд ки ба усули нави кору зиндагӣ дар дунёи онлайнӣ ё худ маҷозӣ рӯ оваранд. дар ин навор мо ба шумо оид ба имконоти мавҷуда ва истифодаи самаранок дар ин самт хоҳем гуфт. айни замон яке аз платформаҳое ки миёни корбарони дунёи маҷозӣ хеле машҳур аст, Zoom ба ҳисоб меравад. Zoom ба шумо имкон медиҳад ки маҷлис, дарсҳои омӯзишӣ, тренингҳо, конфронсҳо ва умуман ҳама он чорабиниҳое ки қаблан офлайн ё худ бо ҳузури иштирокчиён дар як толор ё макони муайяне баргузор мешуданд, доир намоед. дар маҷмӯъ ба ғайр аз ҳузури иштирокчиён ё суҳбатҳои рӯбарӯ, Zoom ба шумо тамоми имкониятҳои дигарро барои самаранок гузарондани чорабиниҳо фароҳам овардааст. мисол, барои кори гурӯҳӣ шумо метавонед иштирокчиёнро ба утоқҳои алоҳидаи корӣ равон кунед. ҳангоми ҳама гуна чорабиниҳо аз хизматрасонии тарҷумон ё якчанд тарҷумонҳо истифода баред. дар раванди чорабинӣ иштирокчиён метавонанд бо навиштани ибораву ҷумлаҳо дар тахтаи сафед, интихоби пешниҳоди тариқи ситорачаву дил ё дигар стикерҳо, нишон додани ҳузур ё шавқи худ бо бардоштани даст ё қарсак задан ифода намоянд. тамоми раванди чорабинии тариқи Zoom-ро метавон бо ду роҳ сабт кард. яке дар компютери худ ва дигаре дар фазои онлайнӣ ё ба қавли облака. ягона маҳдудияти ин платформа дар он аст ки шакли ройгони он барои истифодабаранда ҳамагӣ 40 дақиқаи корро медиҳад. аммо дар шакли харидорӣ кардани ин платформа имконот бештару фарохтар мешавад ва ҳатто метавон аз як аккаунт якчанд чорабинӣ баргузор намуд. платформаи дигаре ки мехоҳем ба шумо дар бораи он гуфта бошем, Mentimeter ном дорад. Mentimeter воситаи оддии пурсиш бо пешниҳоди алоқаи фаврӣ гуфта мешавад. тариқи кор дар ин платформа хеле осон аст. барои ин шумо бояд пеш аз ҳама ба сомонаи www.mentimeter.com ворид шуда пурсиши худро метавон ба 3 роҳ ба аудиторияи худ пешниҳод кард. якум, равон кардани 8 рақами пурсиш. дуюм, линк ё сомонаи бевоситаи пурсиш. ва сеюм, QR-код. дар варианти аввал иштирокчӣ бояд худаш ба сайти ё ба сомонаи Mentimeter ворид шуда 8 рақами фиристодаи шуморо дар он ҷо гузорад, то ба пурсиш дастрасӣ пайдо кунад. дар варианти дуюм бошад, линк иштирокчиро бевосита ба пурсиш мегузаронад, ки ин истифода хеле осон аст. ва дар варианти сеюм бошад, иштирокчӣ QR-кодро рӯбардор намуда тариқи телефони мобилӣ ба пурсиши шумо ворид мешавад. истифодаи ин усули пурсиш ба шумо имкон медиҳад ки ҷавобҳои иштирокчиёни худро ҳам онлайн истифода кунед ва ҳам дар шакли PDF боргирӣ намоед. Google Classroom ё худ синфхонаи Google яке аз имкониятҳои хубест ки дар ҳолати зарурӣ метавон синфхонаи воқеиро пурра иваз намояд. барои истифода аз ин платформаи ройгон пеш аз ҳама доштани почтаи электронӣ дар заминаи cw.gmail.com беҳтар аст. барои муаллимон ва тренерон сохтани синфхонаи онлайнӣ чандон мушкил нест. муҳим омода будани маводҳои таълимии шумо аст. қадамҳои сохтани синфхона ва идора намудани он дар Google чунин аст. якум, ба пайванди classroom.google.com ворид шавед. бо зер кардани тугмачаи ҷамъ шумо синфхонаи худро созед. ба синфи худ донишҷӯёнро даъват кунед. ин корро низ бо ду роҳ метавон анҷом дод. аввал, линки бевоситаро ба почтаи электронӣ ё дигар воситаҳои алоқаи электронӣ аз қабили мессенҷерҳо ба донишҷӯён равон кунед. ва дуюм, дар сурати доштани почтаҳои электронии донишҷӯён шумо метавонед ҳамаи онҳоро ба рӯйхати синфхона ворид намоед. дар синфхонаи шумо мисли раванди дарсӣ мешавад эълонҳоро ҷой кардаву донишҷӯёнро вазифа дод. ва ин вазифаҳоро бо гузоштани баҳо ва пайгирӣ намудани муваффақиятҳои донишҷӯён оид ба иҷроиши супоришҳо дидан мумкин аст. хусусияти дигари ин синфхонаи онлайнӣ дар он аст ки ба ғайр аз як устод ё тренер мешавад ба он дигар устод ё тренеронро ворид намуд, то онҳо низ ҳаққи тафтиш кардани раванди таълимиро дошта бошанд.
дӯстони гиромӣ, умедворем ки дар сурати зарурӣ шумо ба осонӣ метавонед аз ин имкониятҳо истифода бурда кору фаъолияти худро дар дунёи маҷозӣ осон намоед.